наврӯз рукни муҳими худшиносии миллӣ василаи пайванди наслҳо, робитаи гузаштаю имрӯза, эҳёи анъанаҳои зебоипарастӣ, инсондӯстӣ рамзи дӯст доштан ва расидан ба қадри зиндагии хушу хуррамона аст. аҳли мураббиягону тарбиятдиҳандагон ва дӯстироякони муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Хуҷанд наврӯзи байналмилалро бо баргузории тантанаҳои наврӯзӣ истиқбол ва ҷашн гирифтанд. таҷлили ҷашну идҳои ниёгонамон баҳри эҳьё ва пос доштани анъанаҳои миллӣ ва барои тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ заминаи мустаҳкаме мегузорад. қироати шеъру таронаҳо аз ҷониби кӯдакони ин боргоҳи маърифат шаҳодати он буд, ки онҳо аз овони хурдсолӣ аллакай меҳру муҳаббат ба ватани азизамон Тоҷикистон доранд. гарчанде ҳоло хеле хурдсоланд, барои посу гиромӣ доштани анъанаҳои миллӣ аз ҷумла Наврӯз саҳм гузошта, ба он ҳамеша арҷ мегузоранд. зикр ёфт, ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ бо иқдому талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қадимтарин ҷашни миллӣ, бузургтарин арзиши афкори фарҳанги миллат зиндаву эҳьё гардида, насли имрӯз меросбарони ҳақиқии ин падидаи таърихист. боиси сарфарозӣ ва хурсандист, ки кӯдакони муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Хуҷанд доимо таҳти сарпарастӣ ва ғамхориҳои падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллати тоҷик, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. ҷавобан ба ин ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷрои ҳокими давлатии вилояти Суғд мо ваъда медиҳем, ки кӯдаконро дар оянда дар рӯи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои маънавии халқи тоҷик таълиму тарбия дода, дар оянда кӯдакон дар пешрафти ҷумҳурии азизамон саҳми арзандаи худро гузоранд. мақоми байналмилалро касб кардани Наврӯз имкон фароҳам овард, ки мардуми олам аз фалсафаи эҳьёгариву созандагӣ ва башардӯстонаи ин ҷашни бисёр қадима ҳарчи бештар огоҳ гарданд. ҷавҳари таърихиву фарҳангии ин ҷашн саодату пирӯзии аҳли башар буда, инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмиву ҳамзистии осоишта, накӯкориву созандагӣ, дӯст доштану эҳтиёт кардан ва парастиши табиату қадршиносии неъматҳои он ҳидоят менамояд. дар Фарҷом ба кӯдакони муассисаи мазкур тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд тақдим ва ба мураббиягон сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд супорида шуд. Сайҳуна Ҳайдарзода, Музаффар Собирзода барои барномаи иттилоотии Ахбор.